Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашкор мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чӣ намуд реклама ки дошта бошед, маромад сурат маълумота дар WhatsApp имро кунем. Мо дар видео оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имрӯза навор аст квартираи фурӯшӣ ки аз шаҳри Душанбе як хонага бо нархи 120 000 сомонӣ ки квартираи тайёр ва ҳастай хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, Ваҳдат Ҳисор, аз территорияи Рӯдаки ҳам аст ва аз шаҳри Кӯлоб ва аз шаҳри Бохтар. Обшим ҳам квартира, ҳам замин, ҳам хона ҳастай ки бо нархҳои арзон. Ва ҳастай бо тортҳои фурӯшӣ ҳастай ки домашни ҳамаи намуд заказҳо барои тӯй ва ҷашну зодурӯзгоҳ ҳам ҳастай. Дӯстони азиз, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 163 сомонӣ 50 дирам. Мо бошад навора сар накунед то охираш тамошо кунед, маромад рафт. Дӯстони азиз, якум эълони имрӯзаи мо ҳастай тортҳои фурӯшӣ ҳастай ки тортҳои домашни, тортҳои барои тӯй, маърака ва зодурӯзо барои ҳамаи ҷашнҳо ҳастай. Тортҳои домашни, тортҳои барои кӯдакона, барои шаҳру арӯз ва тортҳое ки барои ягон тарабхонаҳо бар дигар намуд ки ҳамаи намуд дизайн кати, ҳамаи намуд мисол вкус кати ҳастай. Кадом намуд мехоҳем, мисол кадом намуд чида монанд боша, мақсад ягон чизи мевагӣ да, торти мевагӣ ёки ба мисли кукула ёки ягон чизе ки дар ҳамин навор дидесен, ҳамино ҳамаша ҳамин одам тайёр карда аст ки як апашка ҳаминора заказ карди қабул карда шумода тайёр карда доставка карда рӯй мекунад. Ва ученик ҳам қабул мекунад. Агар ки ягон кас хоҳад ки ҳам хеле ёд гирифтан, ученик барои шогирд яъне ки ёд метиҳад, ҳам тамоми намуд салатҳош ҳам ёд метиҳад. Салатҳои тоҷикӣ тамом ва салатҳои хориҷӣ ҳамаи намуд ёд метиҳанд. Хай нархи барои ученикаш инаш бо масъулият мешавад ки наминҷа рақамошо тиселай пастияни кор мекунад, кадоме ки торт заказ мекунад барои тӯй ва барои ягон зодурӯзош маромад ина занг занен, ҳамаш бо нархҳои арзон сар мешавад бо доставкаши. Кадоме ки мехоҳад ёд гирад барои ученик, ин ҳамин рақамода занг занен, яъне ки шумода ҳамаша фаҳмода метиҳанд. Тамоми намуд салат, тамоми намуд тортҳои домашнӣ, ҳамаш бо мазза. Агар ягон маълумотҳо иловагӣ хоҳед апаҷонон ва хоҳарон, ина маромад тамос гирем, ба шумо фаҳмода метиҳанд. Метавонад ки бародарам заказ кунанд, маромад тамос гирем тортҳои бо мазза. Мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза ҳастад. Дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт сехонага, ҳам коттедж, ҳам чӯбхона чӣ хеле ки қабул кунем. Хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт дар ноҳияи Шоҳмансур, квартали 14 тарафи 9 километр мешавад ва тарафҳои 3 соати қабл мешавад. Дӯстони азиз ки назди штаб ва конечкаи маршрути 15. Бениҳоят ҷойи хуб дай. Баъдро хона сеошона ҳастай. Обши мега ай 3 сотиқ зиёдтар замина мега документални 3 сотиқа не ки зиёдтиш катяй. дар қариб ки 7 дар хонаи бадон азиз 3 ошона ҳастай, калидор ошхона баня дурушта ҳастай. Якум ошона 100 квадрата ки подвал дорад, дуюм ошона 100 квадрат ҳастай ва бо сеюм ошонаш ҳастай ки қатъи калидориш кати ваяшам 100 квадрат 4 хона дига дар бола. Обшим як гала хона дорад ки барои 3-4 оила хела мувофиқ аст. Беруни хона полни худ омодаи бадони азиз, рӯи ҳавлиш полни худ буручатка чидаги гидаш полни худ маҳкам, не ки дарони хона ремонтуш нопрай, не ки ремонтуш ҳамаш буд кадаги нест. Ремонти дуруша худатон мекунен. Не ки ҷош ҷои нағза ҳама тарафа зура. Дӯстони азиз, проектҳои навкати. Нархаш мега 850 000 сомонӣ ҳастай ки бо арзонам мешавад ва вариантҳои алишам ҳастай. Ягон мошинаи қимат ҳам дошта бошем, болои мошинтон сумам те мешавад ва вариантҳои алиши ба квартира мешавад. Квартираи сехонага, духонага, чандхонага бошад, ҳамин хел вариантҳои алиши дора пешниҳод кунед. Ина дута рақам ҳастай, ҳардаш кор мекунад. Якум рақамошон хоб ҳастай Тисел Тоҷикистон ва дуюмашам 93, инаш ҳам Тисел ва сеюмаш номери Россия ки инаш да WhatsApp ҳам пайваст дорад. 850 000 сомон муомила ва савдои хуб ҳуҷҷат дорад. Дуруни хона не ки ремонтуш нопурай тайёр нестай. Барои ҳамин маромад занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳанд. Мегзарем ба дуюм замини фурӯшӣ. Замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. Дӯстон ки бо фундаментош қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар қитъаи шашум дар ҷамоати Чаманору гуфтагӣ ҳастай соҳиб ки шаҳри Кӯлоб қитъаи шашум кӯчаи Чаманору аниқтараш. Ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 5 дар хона фундаментҳои баланд рехтагӣ ҳастай ба дурун ки 3 тарафи хона маҳкама, 1 та калидор
боз ду камаз дига санг, як подвал, як кухни, як баня дурун шудааст. гирдаш се тарафаш маҳкам аст ва обшам светшам ҳастаст. дар наздики ҳамин хона яъне ки заминда мактаб аст, медпункт, балниса, масҷид, гирдашта полни худ одамо зиндагӣ доранд. инҷа заминои нав нест, уже давоно уже одамо зиндагӣ мекунанд. ҳамдара просто замина харидиан, хона каданӣ бидиан ки хай бо сум дар кошда фурӯхт намудиан. нархаш бениҳоят арзон аст ки сирошна пул дар кӯрад. нарша мега 80 000 сомонӣ гуфтесем, бо муомилаи хубам дорад ва айна сета рақамошон. якум рақамошон номерои вавилон аст ки мобига пайваст дора кор мекунад ва дуюм рақамошон номери расия аст ки прамои номерои дастишона кор мекунад. сеюм рақамошон номери расия инашта имо ватсап пайваст аст. сеюм рақамошон кор намекунад, тоқа ватсап имо дора ва дуюмда номерои 67 яъне ки номерои дастишона хоин дар номерои дасти 67 занг ёки дар номерои тоҷикистоне ки вайда мобига пайваст дорад кор мекунад. нархш 80 муомила дора, марама сирошна занг занед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар пойтахт дар Нагорни ду гуфтага аст, болои боғи ғалаба гуфтага аст, кӯчаи Аминҷон Шукӯҳӣ. хонаи рақами 113 ҷош мега ҷои беҳтарин аст. ҳамагӣ 6.5 сотиқ замин маҳсулот дорад бародарон ки 15 хона кардагӣ тайёр ки хонаҳо ремонт доранд. як таккалидор, ҳоҷатхона, ошхона, баня, дарахтони мевадиҳанда, гидаш маҳкам, обсвет, ҳамаи шароитош муҳайё аст. медрои фақат зиндагӣ мекунӣ. дӯстони азиз, сабаби фурӯхтани хона просто беморӣ дорам, барои ҳамин хотир мефурӯшанд. агари хона ҷои беҳтарин аст, ҳама зиндагишон 100% беморӣ ки дошта илоҷ набуда хонара фурӯш намуданд, барои ҳамин сирошна арзон мефурӯшанд. нархаш мега $45 аст, бо арзонтарам мекунад бадони азиз ва айна дута рақам аст ки ҳар ду рақамошон кор мекунанд. ин территория ҷошон ҳузур аст, просто иҷа ҳамин хеле нархошон $45 одамоне ки конкретна харидора муомила мекунанд. омада аз пеш бинен мега ҳама ҷоша маъқултон шид савдо мекунанд. 6.5 сотиқ замин, 5 дар хона, заминаш кушод барои оилае ки калонда хела мувофиқ аст. дар наздикиш ҳама чизои лозимӣ аст. хоб рақамошон ҳар душон бадарон кор мекунанд. рақамои якумина мегафон, дуюмашам ҳаст бадои настай хоб 94 инашда ватсап пайваст дорад. ҳар рақамошон 24 соат кор мекунанд. $45 аст, $1 рӯзи арзон аст. я намедонам ба ҳасобони худтон ҳисоб кунен, ина рафта аз пеш бинен бо савдо дошта. агар шумо дар ҳамин хел хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон маҳсулот, кадом намуди чизое ки фурӯшӣ дошта бошем бародарон, марамат сурат маълумот чода кунем, мо фурӯшта мегузорем. фақат аз шумо хоҳиш дорем ки лайкҳоро фаромӯш накунед, гузорем ва ссилкаи навори моро дар ватсап, имо, инстаграм, фейсбук чизе аст падилсаш кунед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар деҳаи ҳасанобод гуфтага аст, соҳибуш ноҳияи рӯдакӣ, ленинский район, ҷамоат ёки деҳа ҳасанобод. хоб ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр аст ки як так калидори 11 метра дорад. дӯстони азиз, ҳоҷатхона дорад, хоб бочкаи ов дорад, хоб свет пазитяни ҳаст ва даруни хонаҳо евромонтаж кадагаи бадрум. хона дӯстони азиз бо ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад. хона ремонт кардага аст, медоре зиндагӣ мекунӣ. нархи хона бениҳоят арзон, сирошна пул дар кошта ба ҳамин хотир мефурӯшанд. нархша мега 200 000 сомонӣ гуфтеса, бо ягон сол муомила мекунанд. ҳамин хеле сайзтаин, ҳамин хеле хона бадрон 250 280 кам нест, яъне ки ёда ки сум дар кор шуда арзон мондиан бо темболе ки бо чизи чораш. хоб якум рақамошон аст, мегафон 13 кор мекунад ва дуюм рақамошон номерои имо ватсап аст ки инашам кор мекунад. ахираш 66 имо ҳам ватсап пайваст дорад. метавонед ки аз рақамои 13 занг занед ёки дар инаш ҳамин рақамои 13 ҳар дош обшим кор мекунад. чӣ хеле гуфтам, нархша 200 муомила ва савдо дорад. марамат тамос гиред. хонаи арзон бениҳоят вариантҳои хуб аст. дӯстони азиз, мо ҳама вақт рекламаро мегузорем. чӣ намуд реклама ки дошта бошед, маромат сурат маълумот чода кунем, дар видео оянда фурӯшта мемонем. агар ягон хонахар бошед, дар комментари нависед, дар видео оянда пешкаштон мекунем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бухтар, дар шаҳраки Левака, номи пешинаш ноҳияи Сарбанд, деҳаи
Розияи Озод гуфтага аст, соҳибаш ҷои беҳтарин. Агар ягон маълумотшо нафаҳмед, аз соҳибашон занг зада мепурсен. Ҳамагӣ 4 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 3 дар хона кардагии тайёр дӯстони азиз, ки об ва свет ҳаста, якта калидор, як хонаи 6 метра дорад, об светчам аста. Дар они хонаҳо ҳамаш ремонтҳои беҳтарин замонавӣ кардага, гирдаш пол ниҳод маҳкамае, якчанд намуд дарахтони навниҳолам шундагае. Пеши хона бои хали навес кардагӣ, бо дуруни хона калидор, 3 дар хона, як хонааш 6 метра ба дурун. Дастфирошона мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ, боз арзон мешавад, ё ки ба ягон квартира алиш мешавад аз территорияи шаҳри Бухтар, ё ки аз ҳамин территорияи ҳамин Левакан, ё ки Сарбан. Опшин ба квартира аз ҳамин территорияи шаҳри Бухтар ба квартираам алиш мешавад. Якум рақамошон аст Мегафон Тоҷикистон кор мекунад ва дуюм рақамошон номери Россия аст, ки инашам кор мекунад ва дар ин рақамошонам WhatsApp пайваст доранд. Нархи хона 180 та муомила савдо дорад. Ҷош ҷои беҳтарин, ҳама шароитош муайян, хонаи нав, ремонтош бениҳоят сифати зуркатӣ. Дӯстони азиз, ҳамаи чизҳои лозим мега дар наздикиш ҳастае. Агар ягон маълумотошро нафаҳмида бошед, рақамошон ҳардушон кор мекунад, рафта аз пеш бинед хонаро маҳқуқ кунед ва савдо карда гиред, ё ки агар дошта бошед квартира марамат алиш кунед. Мегзарем ба қисми квартираҳои фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар Ленский район. Якхонага квартираи бародарон дар 6-ум ошӯна қарор дорад, 37 квадрати метра. Об свет дорад, ҳоҷатхона, ошхона, баня, термиз, телевизор, ремонтҳои замонавӣ, поёнда мағозаҳо, мактаб ҳамаш дар наздикиш. Ленский район гуфтага аст, имина куҷоштай нагуфтанд, хай марказ аст дӯстони азиз, бо хатон тамос гирифта мепурсем. Нархи квартира мега 185 000 сомонӣ аст, боз арзонтарам карда мешавад. Хоб ин ҳамин рақамошон аст, Мегафон аст, позитияни кор мекунад, ба кадоми шумо ки лозим аст, бо намарама тамос гирифта маълумотша пурсен. Арзонтар карда метия мега срочно пул дар корай. Лайкора фаромӯш намекунем ва силкаи навора падилсаш мекунем. Мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. Квартираи арзон аст бадурон, ки дастирошона фурӯхта мешавад, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ гуфтага аст, маҳаллаи Крупский, яъне автоцентр пушти даврӯзаи 4-уми Корвон, пушти 4-ум даврӯзаи Корвон бадурон. Якхонага квартира аст, дар якум ошӯна қарор дорад, доми ду ошӯнаи бадурон, 25 квадрати метра. Об свет дорад, термикс дорад, ремонтош хай мега люкс нест, не ки барои зиндагитон 100%, доне ки доми навсохта, термис кати қатиш метиҳам ва техпаспорт, ҳама хел чизо квартира дорад. Агар ягон маълумотои бештар агар хоҳед мега, мисол тариқи телефон метиҳам. Нархша мега 125 та гуфтесам, бо арзонтарам мешавад ва ин рақамошон Мегафонае. Барои одамоне ки дар ҳамин территорияи Корвон савдо мекунанд, кор мекунанд, хела вариантҳои хуб аст бадурон, ки барои ҷои кортон мақсад қариб аст, барои савдогаро бо беҳтаринае. 125 000 сомонӣ арзонтарам мешавад. Хоб ин ҳамин рақамошон аст Мегафон, кадомитон ки мехаред марамат занг занед, бештар маълумотша ба шумо фаҳмонда метиҳанд. Дӯстони азиз, ҳамин хонаҳо буд. То видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.